ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари рушд додани соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ ба пешрафти соҳаи варзиш низ таваҷҷӯҳи зиёд медиҳад. Ин аз бунёди майдонҳои муҳташам то маҷмӯаҳои варзишию майдончаҳои хурд шаҳодат медиҳад. Дар даврони соҳибистиқлолии меҳан барои муҳайё сохтани шароити созгор ба варзишгарону мураббиён дар қаламрави мамлакат иншооти зиёди варзишӣ мавриди истифода қарор гирифтаанд. 29 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт клуби варзиши Парвиз Собировро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. муассиси клуби варзиши ҷавонпаҳлавон Парвиз Собиров мебошад ва толор бо риояи тамоми меъёрҳои сохтмонию меъморӣ ба маблағи 2 миллиону 400 ҳазор сомонӣ аз ҳисоби даромади шахсию бунёд шудааст. мо тақдим гирифтем ки як толори варзишии замонавӣ барои варзишгарон, наврасон, кӯдакон, ҷавонон ки ояндаи ватану миллати мо ҳастанд ва мо кӯшиш ғайрат мекунем ки дар ин ҷо ҳамавақт парчамбардорон муаррифкунандагони миллати мо бошанд ва аз қабили чемпиони Осиё, чемпиони ҷаҳон ва бозиҳои олимпикӣ тамоми шароити варзиширо мо муҳайё кардаем аз таҷҳизотҳои намудҳои олимпӣ дар як давр метавонанд ки дар як машқ кардан дар толори гӯштин 50-60 нафар дар як баст ва дар толори ки тамрини бадан ҳастанд дар ин ҷо 30-40 нафар ҳамин хел метавон дар як рӯз то 150-200 нафарро мо қабул кунем. иншооти варзишӣ аз ду ошёна иборат буда масоҳати зери сохтмони он 468 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар клуби варзишӣ 15 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. тамоми таҷҳизоти варзишӣ дар асоси фармоиши махсус дар шаҳри Гуанчжоуи ҷумҳурии мардуми Чин бо сифати ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ сохта шудааст ва рамзи клубу нишонаи он бо ҳарфҳои англисӣ дарҷ гардидааст. дар ошёнаи якум толори машқи бадан дорои 45 намуд тренажёр мебошад ки 55 намуди варзиши солимгардонии ҷисму тан дар 4 гурӯҳ муҷазз мебошад ки ҳар кадоме бо 20 нафарӣ дар ду баст барои мизоҷон хизмат карда метавонад. утоқи кори роҳбари маҷмӯа, ҳуҷраи мураббиён, ҷойи вазкунӣ, саролибос, ҳаммом ва ҳоҷатхона дар ошёнаи якум ҷойгир мебошад. дар ошёнаи дуюм толори тамринҳои гӯштини тарзи ҷудо барои 4 гурӯҳ ҳар кадоме бо 20 нафарӣ дар ду баст метавонанд ки машғули тамринҳои муосири гӯштини маъмули сайёра бошанд. дар маҷмӯъ 100 нафар фарогири машғулиятҳои доимӣ буда рӯзҳои махсуси рақобатҳои инфиродӣ санҷишӣ аксари мураббиёни соҳа низ дар ин маркази ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои байналмилалӣ дур карда мешавад. ҳозир мо дигар гуфта наметавонем ки мо шароит надорем. дар сатҳи олӣ ба тамоми стандартҳо ҷавобгӯ мо ҳозир зал дорем ки метавонанд ҷавонон наврасон тамрин кунанду тамринҳои худро зиёд кунанду дар арсаи байналмилалӣ парчами тоҷикистонро баланд бардоранд. тӯли 5 сол мешавад ки дар ин толори варзишӣ таҳти устодам Фаррух Собиров тамрин мекунам ва ман дар оянда хони онро дорам ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок карда сазовори медалҳои гуногун гардам ва парчами азизи худро дар сатҳи ҷаҳонӣ бардорам. ифтитоҳи клуби варзишӣ имкониятҳои рӯ овардани ҷавононро ба омӯзиши риштаи гӯштини ҷудо дар пойтахт боз ҳам бештар мекунад. дар тахонаи бино ояндаи наздик дар нақша аст ки барои занону бонувон толори машқи бадан бо тамоми таҷҳизот ба истифода дода шавад. дар шафати маҷмӯаи варзишӣ таваққуфгоҳ барои 15 мошин мавҷуд мебошад. атрофи бино чароғон карда шуда гулу бутаҳои ороишӣ ба ҳусни маҷмӯа бо зебогии дигар зам менамояд. инчунин дар толори мазкур 14 адад камераҳои мушоҳидавӣ ва 25 адад таҷҳизоти оташхомӯшкунӣ барои бехатарӣ аз сохтор насб гардидааст. баъди шиносоии пурра бо клуби варзишӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми варзишгари шинохтаи кишвар Парвиз Собиров ҷиҳати бунёди иншооти муосири варзишӣ баҳои баланд дода барои ободии як гӯшаи диёр таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сокинони пойтахт ба варзиш ва обу тоби бадан изҳори сипос карданд. имрӯз дар ҳошияи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби шахсони саховатпеша дар умуман ҳудуди пойтахт иншоотҳои гуногуни
ҳам варзишӣ ва ҳам фарҳангӣ мавриди истифода қарор дода шуданд ки ин пеш аз ҳама бо мақсади рушду равнақи тарбияи ҷисмонии варзиш ва умуман оммавияти варзиш шаҳодат медиҳад ва хушбахтона имрӯз зери сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат ва умуман дастгириҳои ҳамаҷонибаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе чунин як иншоотҳои бузурги варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда истоданд ки ин иншоотҳо метавонанд бо мақсади ҳарчи бештар ҷалб намудани наврасону ҷавонон ба варзиш ва умуман омода кардани варзишгарони касбӣ як мусоидати хубро фароҳам оваранд. мояи ифтихор ва сарбаландии мо ҷавонон мебошад ки имрӯз бо ташаббусу дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон клуби варзишии Парвиз Собиров ба истифода дода шуд. мо ҷавонон ҳамеша талош меварзем ки ба боварии сарвару ҳукумати давлат содиқ бимонем, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда парчамбардори ватани азизи хеш гардем. Парвиз Собиров дар гузашта яке аз паҳлавонони номдори мамлакат ба шумор мерафт. ӯ дар чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гаштааст. аз ҷумла 13 карра чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон Оид Баҷудов ва гӯштини миллии гӯштингирӣ, барандаи медали тиллои мусобиқаи байналмилалӣ дар Қазоқистон соли 2004, барандаи медали биринҷии чемпионати Осиё соли 2005, барандаи медали тиллои мусобиқаи байналмилалӣ дар Астана соли 2006, ҷои дуюм дар мусобиқаи байналмилалии Узбекистон соли 2007, ҷои дуюм дар бозиҳои Осиёи Ветнам соли 2009, ҷои якум дар бозиҳои Осиёӣ соли 2011, дар Корея, иштирокчии бозиҳои Олимпии Лондон 2012 ва қаҳрамони ҷаҳон байни устодон дар соли 2016 мебошад. ҳамакнун ин паҳлавони шинохтаи кишвар мехоҳад ки бо ташкил намудани клуби Парвиз Собиров ҷудокорони наврасу ҷавони тоҷикро дар шароити хуб ба тамрин фаро бигирад, то дар мусобиқаҳои гуногун ба натиҷаҳои арзанда сазовор гарданд. ин омил дар оянда низ заминаи мусоиди ба вуҷуд овардаи рохати бозиҳои олимпӣ барои паҳлавонони мо шуда метавонад. мо бештар дар ин хел толорҳои зебо машқ намекардем. толори мо дар як мактаб буд, хурд буд, шароити хуб надошт ва бо ғамхориҳои пешвои миллат, бо ташаббуси он имрӯз ин қадар дар толорҳои зебо машқ мекунем ва ин толори зебо кушода шуд ва кӯшиш мекунем ки дар ин хел толори зебо машқу тамринҳои худро дучанд зиёда намуда ва дар давлатҳои берун аз кишвар дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами давлати худро баланд бардорем. дар ин клуби варзишӣ ки бо талаботи сатҳи ҷаҳонӣ сохта шудааст, минбаъд ҷудокорони беҳтарини мамлакат ба ҳам меоянд ки аксари онҳо узви мунтахаби ҷудоии Тоҷикистон мебошанд. дар ин раванд боз мураббиёни ҷавон метавонанд ки сифати машқҳои варзишгарони навраси мамлакатро баланд бардошта, дастаи ҷудои бонувонро ҳам таъсис диҳанд. бо ташаббуси пешвои миллат имрӯз боз як бинои замонавӣ ба истифода дода шуд. албатта барои мо варзишгарон як ифтихор аст ки доимо пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ғамхории мо варзишгарон мебошад. албатта мо варзишгарон ваъда медиҳем, кӯшиш мекунем ки дар арсаи ҷаҳонӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ давлати миллати худро муаррифӣ карда парчами аз он боло бардорем. албатта ба ҳама варзишгарон ин як як рӯз то рӯз хуб шида истодааст. албатта дар ҳар як ноҳия, дар ҳар як шаҳрако залои замонавӣ кушода истоданд. ба ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон, ба мардуми шаҳри Душанбе гуфта ҳастам ки ба варзиш машғул шавад. варзиш ин худ як гараи саломатӣ мешавад, барои ҷисму бадани инсон саломатӣ дорад. ҷудо аз маъмултарин намуди гӯштин буда дар охири асри 19 дар ҷопон пайдо шудааст. аввалин мактаби ҷудо соли 1982 дар ҷопон ташкил карда шуд. феълан ба ҳайати федератсияи байналмилалии ҷудо 200 федератсияҳои миллӣ дохил шуданд. дар ҷаҳон мутобиқи оморҳои ахир беш аз 30 миллион нафар дар намуди ҷудо тамрин мекунад. шумораи машқварзони гӯштин дар Тоҷикистон боша нисбат ба ҳамаи намудҳои варзиш афзалӣ дорад. ҳозир се мураббӣ фаъолият мекунанд дар гӯштини ҷудо ва ман кӯшишу ғайрат дорам ки мураббиҳои дигарро даъват кунем ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда ва дар оянда мақсади ман ҳамин аст ки тамоми дастаи якатини ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамин клуби ман баромад кунанд ва кӯшиш мекунем ки ҳама вақт дар арсаи байналмилалӣ парчамбардор бошанд, сарбаланд бошанд.
дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин намуди варзиш хеле маъмул буда, варзишгарони тоҷик дар тӯли солҳои соҳиби истиқлолӣ тавонистанд ки дар бисёре аз мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат намуда соҳиби мақомҳои баланд гарданд. аз ҷумла Расул Боқиев барандаи медали биринҷии бозиҳои Олимпии Пекин дар соли 2008 гаштааст. баъд аз ин ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ман боварӣ дорам ки наврасҳое пайдо мешавад ки дар оянда парчами ҷумҳуриро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд. муддати 8 сол мешавад ки ман мураббӣ ҳастам дар шаҳри Душанбе. рӯз ба рӯз ҳам варзишгаро, ҳам ҷойи варзишӣ, ҷойи тамринӣ, ҳам варзишгаро бисёр шароити хуб шуда истодааст. дар оянда дигар ҳозир ягон кас гуфта наметавонад ки ман шароит надорам ки имсол тамрин накунам. шумо шоҳиди он ҳастем ки дар як ноҳияи Фирдавсӣ зиёда аз 6-7 клуб фаъолият дорад. шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки мо ба чунин дастоварду комёбӣ ва шароити беҳтари машқварзӣ ва таъмини рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ноил гардидаем. умедворем ки минбаъд бо истифода аз ин гуна шароитҳои хуб мураббиёну варзишгарони кишвар дар риштаи ҷудо тамоми маҳорату малакаи худро баҳри парафшон кардани парчами Тоҷикистони азиз дар арсаи ҷаҳонӣ ба харҷ медиҳанд ва дар тарбияи насли наврас низ бо чунин васила саҳми муносиби худро мегузоранд.